салом шунавандагони азиз, охирин хабарҳои тоҷикистон ва ҷаҳон аст мустақиман аз радиои муҷир. вуруд ба Русия барои хориҷиён то он замоне ки вазъи эпидемиологии коронавирус беҳтар нашавад, маҳдудиятҳо боқӣ хоҳанд монд. Дар ин хусус раиси ҳукумати Русия Михаил Мишустин ибрози назар кардааст. аммо маҳдудиятҳои мазкур барои вуруд ба Русия ба хориҷиёне ки дар танзим ва нигоҳдории як қатор самтҳои афзалиятноки ҷомеа саҳм доранд, татбиқ намегардад. раиси ҳукумати Русия инчунин қайд кардааст ки дар аввал манъи вуруд ба Русия то 30 апрел муқаррар карда шуда буд, аммо чораҳои маҳдудкунанда бояд дароз карда шаванд, чунки вазъи имрӯзаи эпидемиологии Русия инро талаб мекунад. ман ба қарори ҳукумат имзо гузоштам ки ин муҳлатро то ба анҷом расидани мубориза бар зидди сироят ва беҳтар шудани вазъи эпидемиологӣ дароз кунанд, гуфтааст раиси ҳукумати Русия Михаил Мишустин. аз ҷумла ба як қатор мутахассисоне ки дар давраи вазъи коронавирус ба Русия онҳо ниёз доранд, маҳдудиятҳо татбиқ намегардад. ба гуфтаи сарвари ҳукумати Русия, ин тадбир таъсири манфии маҳдудиятҳоро ба фаъолияти корхонаҳои саноатии Русия, аз ҷумла корхонаҳое ки барои мубориза бо сирояти коронавирус таҷҳизот истеҳсол мекунанд, коҳиш медиҳад. ёдовар мешавем ки қаблан ҳукумати Русия вуруди шаҳрвандони хориҷиро ба қаламраваш ба мақсади пешгирии паҳншавии сирояти коронавирус муваққатан маҳдуд карда буд. манъи вуруд ба Русия аз 18 марти соли ҷорӣ эътибор пайдо кард ва то 30 апрел пешбинӣ шуда буд. акнун ин навбат то кадом сана маъни мавҷудияти вуруд барои хориҷиён дароз карда мешавад, ҳоло дақиқ нест. хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. дар шаҳри Магнитогорски вилояти Челябински, Русия, шумораи шахсони мубтало ба коронавирус якбора афзуд, хабар медиҳад РИА Новости бо истинод ба маъмурияти мақомоти маҳаллӣ. дар ин минтақа 499 ҳолати вируси COVID-19 тасдиқ карда шудааст ки 67 ҳолати онро дар 24 соати охир ба қайд гирифтанд. аз шумораи умумии беморони гирифтор ба вируси корона дар шаҳри Магнитогорск танҳо 23 нафари онҳо сокинони маҳаллӣ мебошанд, боқӣ монда ҳама шаҳрвандони хориҷиро дар бар мегирад, гуфта мешавад дар хабари ироанамудаи мақомоти маҳаллии вилояти Челябинск. тавре қаблан расонаҳои Русия хабар дода буданд, яке аз манбаъҳои эҳтимолии паҳншавии коронавирус дар шаҳри Магнитогорск ин оилаест ки чанд сол пеш гӯё аз Тоҷикистон ба Русия кӯчиданд ва дар ин шаҳр зиндагӣ мекунанд. аз Русия ба Бритониё назор мекунем. хатмкунандаи донишгоҳи Оксфорд, асосгузори ширкати ғайритиҷоратӣ Латус Терапевтика доктор Бобоҷон Назаров як қадам аз пешрафти ҷаҳонӣ мебошад ва яке аз аввалин асосгузор ва ихтироъкунандаи ваксинаи зидди вируси COVID-19 дар байни духтурон ва олимони донишгоҳи Оксфорд ном бурда мешавад. доктор Бобоҷон Назаров доруи наверо омода кардааст ки метавонад сирояти марговари коронавирусро пешгирӣ кунад. рӯзномаҳои Бритониёи Кабир низ аллакай аз муваффақияти донишманди тоҷик менависанд. анқариб дар ҳама рӯзномаҳои чопии ин ҳафтаинаи Бритониёи Кабир исми донишманди тоҷикистонии Бобоҷон Назаров дар салавҳаи аввал ҷой дода шудааст. Бобоҷон Назаров дар Тоҷикистон таваллуд ва ба воя расида донишгоҳи Оксфордро дар риштаи кимиё хондааст. вай муваффақиятҳои худро дар риштаи илми кимиё бо дастгириҳои пайвастаи устодони худ, мудири кафедраи фармасевтӣ ва токсикологии Донишгоҳи давлатии тибби Тоҷикистон профессор Умарали Раҷабов ва инчунин академик Зарулло Раҳмонов ва ҷаноби Ҷил Мерсер рабт медиҳад. охирин таҳвилоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҷир шунида истодаед. палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон имрӯз 29 апрел тағйиротро ба қонун дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2020 қабул кард ки пешниҳоди имтиёзҳои андозиро ба баъзе субъектҳои хизматрасон пешбинӣ мекунад. муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Маҷидӣ дар назди вакилон қайд доштааст ки аз ҷумла таъминкунандагони масъулияи сохтмонӣ ва таҷҳизотҳои он дар душанбе барои бунёди
10 мehmonхонаи воломақом аз андоз бо арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ дар ин давра озод карда мешаванд. инчунин қайд карда шудааст ки як қатор аз иншоотҳое ки дар хиёбони марказии шаҳри душанбе дар паҳлӯи бинои ҳукумати ҷумҳурӣ сохта мешаванд иборатанд. инчунин тибқи тағйирот ба қонуни буҷети соли 2020 таъминкунандагони гулу буттаҳо ва дарахтони ороишии пойтахт низ аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод гардиданд. муовини вазири молияи ҷумҳурӣ зарурати додани имтиёзҳои андоз ва гумрукро ҷиҳати пешниҳоди шоистаи имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурӣ ва баргузории чорабиниҳои муҳими сиёсӣ дар сатҳи баланд шарҳ додааст. ғайр аз он тибқи тағйирот ба буҷети соли 2020 имтиёзҳои андозӣ ва гумрукӣ ба молрасонҳои тухмии сатҳи аввалия ва инчунин воридоти як чархболи Airbus аз ҷониби ширкати Somon Air пешбинӣ шудааст. илова бар ин дар тағйирот озодкунӣ аз андози даромад, андоз аз арзиши иловашуда ва андоз аз истифодаи роҳҳо барои бунёди нерӯгоҳи барқии обии роғун низ пешбинӣ гардидааст. ин тадбир барои тақвият бахшидани сохтмони нерӯгоҳи барқии обии роғун андешида шудааст, илова кардааст муовини вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Юсуф Маҷидӣ ҳангоми пешниҳоди тарҳи тағйири иловаҳо ба буҷети соли 2020 дар назди вакилони палатаи поёнии парлумонии ҷумҳурии Тоҷикистон. аз сабаби бадтар шудани вазъияти иқтисодии Лубнон, ҷунбиши зидди ҳукуматӣ боз ҳам тавсея меёбад. исьёнҳо аз сабаби дарозмуддат будани давраи карантинӣ шиддат мегирад. хабар медиҳад Евроньюз. дар шаҳрҳои калони кишвари Лубнон ба мисли Бейрут, Тропили, Сайда, Бааба ва Заҳла эътирозгарон ба тарафи кормандони полис ва низомиён сангпартоӣ карданд. гуфта мешавад ки аз ҷониби мақомот дар самти пароканда кардани эътирозгарон гази ашковар истифода карда шудааст. мавҷи хушунатҳо пас аз он рух дод ки як эътирозгар аз захми тир дар ҷараёни бархӯрдҳои шабона бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба ҳалокат расид. дар ҷараёни ин даргирӣ беш аз 50 нафар низомиён аз ҷумла 9 афсари олирутба захмӣ шуданд. шумораи эътирозгарони ҷароҳатбардошта дар ҳоли афзоиш аст. тазоҳургарон аз ҳукумат талаб мекунанд ки ҳуқуқҳои иҷтимоии шаҳрвандонро нодида нагиранд ва зарари онҳоро дар натиҷаи ҷорӣ намудани чораҳои қатъии карантинӣ ҷуброн кунанд. дар тӯли ин муддат асъори миллии ин кишвар фунти лубнонӣ аз арзиши пештарааш тақрибан 2 баробар зиёд шуд ва аз ин рӯ нархи маҳсулоти хӯрокаи аввалия якбора 60% дар Лубнон боло рафт. то имрӯз дар Лубнон тибқи маълумоти расмӣ 717 нафар аз коронавирус сироят ёфтанд ки 24 нафар фавт карданд. дар пайи эътирозҳои уммавии сокинони Лубнон мақомдорони ин кишвар хомӯширо ихтиёр карда расман ҳоло чизе нагуфтаанд. мақомоти Таиланд тасмим доранд ки чораҳои маҳдудкунанда ва буҳронӣ ба амаломадаи иқтисодиро аз оқибатҳои пандемияи коронавирус сабуктар гардонанд. ин тасмими ҳукумати Таиланд рабт дорад ба 10 миллион хоҷагиҳои деҳқонӣ ки дар назар аст ба онҳо кӯмак расонида шавад. кӯмаки мақомот дар доираи ҷудогардонидани 4,6 миллиард доллар дар ин самт равона шудааст. дар ин бора Блумберг хабар медиҳад. тибқи иттилоъ имтиёзҳои пулӣ 15 000 бахт ё худ 462 доллар дар тӯли 3 моҳ аз моҳи май ин тараф сари ҳар як корманди хоҷагиҳои деҳқонӣ пардохт карда мешавад. кӯмак ба хоҷагидорон як қисми чораҳое мебошад ки ҳукуматдорон оид ба дастгирии аҳолӣ эълон карданд. аз ҷумла барномаҳои ҷудогонаи додани пули нақд ба одамоне ки дар рӯйхати камбизоатон қарор доранд. дар Таиланд аз 69 миллион аҳолӣ 30 миллион нафари онҳо ба мақомотҳои маҳаллӣ ва ё муассисаҳои кӯмакрасон барои дастгирии иҷтимоӣ дар давраи пандемияи коронавирус муроҷиат кардаанд. ҳукумати Таиланд эълон дошт ки дар рӯзҳои наздик гузарондани 390 миллиард бахти таиландӣ ё худ 12 миллиард доллар барои пардохт ба аҳолӣ пешбинӣ мекунад. ҳамзамон коршиносон коҳиши иқтисодиёти Таиландро 53% пешгӯӣ мекунанд ки ин нишондиҳандаи бадтарин аз соли 1990 инҷониб барои иқтисодиёти Таиланд номида мешавад. охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷир шунидед. ба шумо истироҳати бо фароғатро таманно мекунам. саломат бошед.